Включились, да? Ассалому алейкум, апа хоҳарони азиз, тамошобинони гиромӣ. Шаби ҳамагитон ба хайр бошад. Хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Ҳамаи онҳое ки ба эфири мо пайваст шуданд, бори дигар хуш омадед мегӯям. Имрӯз духтаро эфири боз як розыгриш, эфири маълумотҳо, оиди кор дар ширкати атомӣ, оиди навигариҳо мешавад. Духтарои азиз, ба ҳаматон шаби хуш хоҳонам, таби болида. Ва имрӯз духтаро 21 феврал омади рӯзи артиши миллӣ аст. Духтарои азиз, ҳамаи ҷавонмардони рӯи дунёро бо омади рӯзи артиши миллӣ, падаронро, фарзандоне ки дар аскарӣ ҳастанд, умуман ҳамаи мардҳои рӯи дунёро, бародаронатонро, шавҳаронатонро бо рӯзи артиши миллӣ табрик мегӯям. ба ҳамашон пеш аз ҳама сиҳатмандӣ хоҳонам, умри бардавом, хонаи обод. ба онҳое ки фарзандашонро аз дурӣ интизоранд, аз аскарӣ интизоранд, сиҳату саломат ба назди модаронашон, ба назди оилаҳошон, аскарои шумо баргарданд. духтаро, имрӯз чун ҳар вақта мо розыгриш мегузаронем, розыгриши мо боз дастгирии як нафари дигар аз командаи ман аст. барои онҳое ки бо ман шинос нестанд, ман Муминҷонова Рудоба айни замон дар ширкати бо нуфузи атомӣ кор мекунам ва онҳое ки мехоҳанд бо ман ҳамкорӣ кунанд, марҳамат ба командаи ман якҷоя кор ва фаъолият мекунем. кор дар ширкати атомӣ духтаро беҳад осон аст. тариқи телефон аст, аз хона намебароед ва одам ёфтан, барои тиҷорати худро оғоз кардан маблағи зиёд лозим нест. барои одам ҷамъ кардан кӯшиши ғайрати он қадар зиёдам лозим нест. танҳо желания доштан лозим, яъне нияти кор кардан доштан лозим. хайр, духтаро, сар мекунем. розыгриши мо ин дафъаинаш аз 39 та намирок иборат аст. 39 та намирок аст духтаро. аз 39 та намирок 15 нафар бурд мекунанд. ана михел дар тӯҳфаҳо тонер, порошок, помада, биби крем, ана ҳамин гуна чизҳо гузошта шудагӣ. духтаро, сар мекунем. так, аз як то ҳозир зброс мекунам аввал. так, зброс параметров аз 1 то 39 мешавад. аз 1 то 39 ҳозир блокнотикама мекушом. блокнотчаи зулбиё худбандаку худкушо мегӯем духтаро, ман номи амина шӯфт кардан амихел ном кардагиам. ҳозир блокнотчаи зулбиё мекушом. Или дай тот старый блокнот, его не буду. так, давай в этот напишу. ана ин блокнот ба менависам духтаро, ки ҳамаш якҷоя перепутать накунам. ина, духтарои азиз, ҳозир менависем списка. так, розыгрыш 21/02/2025. скажи детям, чтоб не шумели, Настя. имрӯз ҳамаи фарзандо дар хона ҳастанд духтаро, камтар овозҳои баланд мебурад. сар кардем. 39. ина духтаро, рақами 22, якум рақами 22. ҳозир мебинем зери рақами 22 барно, хоҳари мо барноҷон бурд кардан табрик мекунем. дальше рафтем. рақами 23, рақами 23 саёҳат. духтаро, пешакӣ мегӯям ки онҳое ки дубора мешавад ки рақамо такрор мешавад, ин акнун аз ман вобаста мешавад, амихел ҳолато дуюмбораша ҳисоб намекунем. рақами 10, зери рақами 10 ҳозир мебинем ки рақами 10 мавҷуда, хоҳари мо бурд кардан. онҳое ки бурд кардан ҳаматона табрик мегӯям духтарои азиз. закашлить хочешь?
рақами 35. 35. апаи фазолат ҷони мо бурд кардан. апаи фазолат табрик мекунем апаҷони азизамоя. так, панҷум рақами 3. гулсифат бурд карданд. гулсифат. рақами 32. так, 32 меҳри нисоҷон бурд карданд. меҳри нисо. духтаро эфир кати поделиться кунед, то ки нафарҳои зиёд тамошо кунанд. так, рақами 2. бадтар смсотон ба ҷавоб метиҳам духтаро. зери рақами 2 ҳозир мебинем. так, двойка, да, была? Повторник было? Нет, двойки не было. Не. Только сейчас. так, боз барно бурд. барно сета сета билет гирифтагӣ ҳастанд. бо ман гуфтам такрор шуд. Не, барноҷон, значит сета билет гирифтагӣ ҳастанд. рақами 36. 36 ҳозир мебинем. зери рақами 36 кист? бозам апаи фазолат бурд карданд. апаи фазолат. апаи фазолат ҳозир. рақами 5. так, саида 6402. рақами 19. шаҳнозаи сурхак. сурхак. так, рақами 38. рақами 38 фархундаҷон бурд карданд. фархунда хоҳари активашкаи мо. рақами 28. 28 зулфия бурд карданд. зулфия. так, рақами 39. 39 фотима бурд карданд. ду нафар дигар монд. рақами 30. бозам саида. кани саида 6402. рақами 30. бозам саида. онҳое ки дубора бурд карданд, ино якчанд билет гирифтагӣ ҳастанд духтаро. ва охирон рақам, рақами 31. 15 одам. апаи нури нисоҷон. апаи нури нисо. ана духтаро 15 нафар бурд карданд. онҳое ки бурд карданд табрик мекунем духтаро. ба ҳаматон пешравӣ хоҳонам, муваффақият, тӯҳфаҳотон насиб кунад. Это сфоткай на этот телефон, Настя, и тут Шаҳнозискин. ҳозир Шаҳнозова равон мекунем, группаҳо мепартод. акнун духтаро, инҷо ман оиди ана ҳамин маҳсулотҳое ки аз сайти Корея заказ кардам. як қисмаша аз ҳамин заказ ин аз сайти российский ва як қисмаша ман аз сайти Корея заказ кардагӣ ҳастам. духтаро, ана инҷо биби креми рақами 23. ана ҳамин гуна биби крем рақами 21 ҳам дорад. 21аш барои сафедпӯстҳо, 23 бошад барои ҳамин манбарин савзинаҳо аст. савзина ина духтаро.
камтарак мегирем барои хулоса ҳамин ба пуррагӣ ожангҳоя нест мекунад духтаро ва медонед аз дар таркибаш SPF дорад, ҳимоя аз нури офтоб. Вақте ки ҳамин крема истифода мебаред, ина духтаро наздик кунам SPF, вақте ки ҳамин крема истифода мебаред, метавонед ҳимояи офтоб креми SPF накунед, барои он ки ана ҳамин крем SPF 50 дорад. Духтарои азиз, защита от ультрафиолетовых лучей устраняет морщины. Видите? Нанесите небольшое количество BB-крем на все лицо и шею. Баъд бисёр саволо мешавад оиди срок хранении кремҳо духтаро. 36 моҳ срок дорад, яъне 3 сол. Ҳамаи маҳсулотош 3 соли срок дорад духтаро. Ин хел ширкат дар ягон ҷо нест. Ширкати Озоду Обод, ширкате ки то ҳамин кремҳояш дар зери назорати давлат аст духтаро. Ана ин креми набори сияние, гидросияния барои пӯсти хушк, сухой кожа. Для сухой кожи ин. Акнун баъдан духтаро ана инҷо турмацин. Ин бестселлер духтаро, бестселлери фурӯшҳо дар ширкати Атоми. Ана ин уже закази духтаро пагоҳ равон мекунам. Бояд имрӯз мекардам духтаро, имрӯз успед накардам, почта барвақт маҳкам шудааст. Пагоҳ иншоалло онҳое ки заказ кардагиянд духтаро хотирҷамъ бошед, равон мекунам. Боз партияи дигар рӯзи душанбе мебиёяд закази ман. Ана ин духтаро турмацин. Ин як намуд бад, як намуд витамин гӯем барои онҳое ки аз дарди пой азият мекашанд, барои онҳое ки аз варами буғумҳову дастҳову пойҳо азият мекашанд, барои ана ҳамонҳо. Ина тарзи истеъмолаш духтаро дутто анамин коричневиша саҳарӣ, дутто сафедаша бегоҳӣ, барои он ки аслан кальций мегӯянд ки во второй половине дня усваивается, яъне ки кальций организми одам, кальция баъди обеди организм ба мегирад кальция. Ана ҳамин хел духтаро. Ин як намуд баъди рақами як беҳтарин духтаро. Метавонед барои модаротон агар пойҳояшон дард кунад, дастҳояшон дард, уже онҳое ки синнусолашон уже ҳамин аз 45-50 гузаштагӣ метавонанд аз ҳамин истеъмол кунанд. Ман барои модарам 2 пачка гирифтам аз ҳамин. Беҳад маъқул шуд. Ҳоли боз заказ мекунем, ҳозир курси леченияшон тамом шавад, боз заказ мекунем. Ин бошад духтаро, ин зубной пастаи ширкати Атоми, зубной пастае ки барои ҳамаи болячкаҳо мегӯянд рӯсо, барои ҳамаи ҳамин пашагазидагиву замбургазидагӣ ҳамаи чиз фоида дорад. баъд воспалениyaҳои диосна, комҳои дандон, барои воспалениyaҳои милкҳои дандон беҳад фоидаовар аст. Боз духтаро, онҳое ки герпес доранд, бисёр герпес мебуранд, барои герпес ҳам беҳад фоида дорад. Прополис ин антибиотики табиӣ аст духтаро, ба ҳамин хотир ин чизи беҳад фоидаовар. Ин заказ шуд, барои ҳамин намекушам. Это положи в пакет, нас это тёте Гули передать надо будет. Ина дар бораи турмацин фаҳмондам. Инаша Уфава равон мекунам, инаша Екатеринбург ба. Ана ин бошад духтаро, ин вкусная еда мегӯянд, яъне цветной витамин, комплекс витамин. Дар таркиби ин ҳамаи витаминҳое ки барои организми мо фоида дорад. Масалан, мо дар ратсиони ҳаррӯзаи мо, дар хӯроке ки мо истеъмол мекунем, мо ҳаррӯза моҳӣ, сабзавот, меваҳое ки барои мо лозим, мо истеъмол намекунем духтаро. ҳамин хел не. Моҳиам бояд мо як ҳафтаду 2 маротиба истеъмол кунем, лекин мо ҳамин қадар истеъмол намекунем. Ин ягон ҷои инҷо сир нест, ягон намуд, ягон кам дар кам одамо ҳамин як ҳафтава 2 маротиба моҳӣ истеъмол мекунанд. Шахсан ман ҳамин як ҳафтава як бор, 10 рӯзба як бор моҳӣ истеъмол мекунем. А так нест ин хел ки чтобы ҳар ҳафта дубори моҳӣ гирем. Ана ин духтаро
комплекс витамин. ҳам магний ҳаст барои асаб, барои майнаи сар, анаи сурхаш бошад барои хун, барои ҳамин нормализоват кардани хун, яъне онҳое ки анемия доранд, онҳое ки ҳамин аз хункамӣ азият мекашанд. Баъдан анаи зардаш бошад витамин С, аз антиоксидант, яъне ки барои организми шумо аз ҳамин чизҳои нолозимӣ, аз инфексияҳо ҳимоя мекунад. хулоса беҳад витамин Д ҳаст, D3, витамин B6 дорад дар таркибаш. Умуман барои ҳамин курси 2 моҳа барои як оилаи калон ана ҳамин басанда аст. духтаро аз ҳамин истифода баред. бояд ки чхеле ки ман гуфтам дар ратсиони мо ана ҳамин чизҳо бояд доимӣ бошад. вкладишашам медозам озир. барои заказ духтарои азиз ба ватсапи ман нависед, заказ мекунем. доставка аз Корея мешавад. аз 1 моҳ то 45 рӯза доставка мешавад духтаро. беҳад чизи фоидаовар аст. онҳое ки мегӯянд ки фарзандашон барои қад баландшавӣ, барои қад амал намекунад, барои устағонҳо тез шикаст мехӯрад, барои ана ҳаминҳо ана ин бошад духтаро. ин сывороточный кальций, ин сывороточный кальций рақами 1 дар ширкати Атоми. ин кальций 98% дар организми шумо усвоиваться мешавад, яъне ки организми шумо аллакай 98% чизи лозимия аз ана ҳамин барои устағонҳояш мегирад духтаро. акнун ин барои кӣ фоида дорад? барои занҳое ки период менопауза мегӯянд, барои занҳое ки уже аз 45 боло, аз 50 боло ба касалиҳои устағон, ба касалиҳои скелет дучор мешаванд, яъне ки барои ана ҳамонҳо беҳад фоида дорад. остеопороз, барои профилактикаи остеопороз. остеопороз чиз духтаро бисёриҳо мумкин намедонанд. остеопороз онҳое ки анамин хулас норасогии ҳамин кальций дар организм мешаваду ба ҳамин остеопороз дучор мешавад. каҷалашавии пойҳо, устуғонбандиҳо, скелети худи скелети одам каҷала мешавад. ана ҳаминҳо аз ҳамин норасогии кальций мешавад. дар таркиби ин кальций ва магний ҳаст духтаро. ба гуфти Русоки очень правильные и очень грамотные подобраны витамины. беҳад фоидаовар аст духтарои азиз. барои худатон ана инҷа GMP, знаки GMP дорад, яъне ки знаки стандарти. дар тамоми ҷаҳон ин чиз уже дар ҷои аввал меистад, маҳсулотҳои ширкати Атоми духтарои азиз. ба ҳамин хотир барои фарзандотон, барои падару модаротон, барои наздикотон харидорӣ кунед. пушаймон намешавед, фоидаҳоша мебинед. чем ҳамин касалия духтаро дароз кашида, мисол доруҳои ҳархела ки мо истеъмол мекунем, синтетически химические чизоя, беҳтараш ки ҳамин чизои босифата мо истеъмол кунем. баъдан боз як чизи муҳим духтаро, ин чизо дар магазинҳои монанди Валберис аз он фурӯхта мешавад. аз он ҷо харидорӣ накунед, барои он ки ман намедонам дар он ҷо киҳо мефурӯшанд, барои он ки маҳсулотҳои ширкати Атомиро дар ин гуна сайтҳо фурӯхтан иҷозат нест, тамоман иҷозат нест. ман намедонам, акнун ба фикрам ки акнун ва чизо оригинал нестанд. ана ҳамин хел духтаро. акнун биёед смсотона хонам духтарои азиз. матлубахон Атоми: салом алейкум хоҳарҷони азиз Рудобаҷон. ва алейкум салом апаҷони азизи мо, апаҷони Матлубаҷон. мавҷуда Қосимова: ассалом апаҷон, шумо беҳтарин спонсор, саломат бошед. духтаро лайк монед. Шаҳноза Раҳматуллоевна гуфтанд. раҳмат Шаҳнозаҷон барои дастгирӣ. так Умарҷон Мирбақоев: апаи Рудобаҷон салом, чай Атоми хароб мекунанд аниқ? бале духтаро, чай хароб мекунад. онҳое ки чой харидорӣ карданиянд ба ватсапи ман нависед духтаро, ман ҳамаи отзифош кати нишон метиҳам. ҳамин додари худам ман
колаш сохтагӣ ҳастам, дар группаҳои ман ҳаст. Додари ман аз ҳамин чой истеъмол карда 18 кило вазн партофт. Лекин духтаро барои чое истеъмол кардан аз рӯи инструксия агар истеъмол кунед, баъд вазн мепартоед. Агар ин хел збухта барахта ба гуфти урусокӣ истеъмол кунед, вазн намепартоед. Вай курсаш катӣ, инструксияш катӣ бояд истеъмол кунед. Гул навиштагӣ Атоми чӣ бошад? Атоми ин ширкати яке аз ширкатҳои бонуфузтарин дар рӯи дунё аст. Так, Атоми компания. Так. Ура, ман буридам. Настя, позвони дяде Гене с этого телефона, что он хочет, он мне звонил. Ана Михаил духтаро. Так, Сонухчинво. Ин ба фикрам ягон чечен даромадагӣ ё чеченка. Мухаммад Нухчинво. Так. Ассалому алайкум, опаҷон, беҳтаринен шумо. Ва алайкум салом, саломат бошед. Анасҷон Сафаров. Апаи Меҳринисо лайк мон, нозанин навиштан. Фотимаҷон, салом. Ва алайкум салом, Меҳринисо, салом алайкум. Духтаро навигариҳое ки так навиштагӣ салом созин, кӯдакотон созанд. Ва алайкум салом, худоро шукр. Духтаро навигариҳое ки ман барои шумо гуфтанӣ будам, ман вақте ки билетама мегирам баъд барои шумо эълон карданӣ будам, лекин пешакӣ мегӯям ки дар рӯзҳои наздик духтаро дар Кохи Суруш, дар ватани азизамон кушодашавӣ ширкати Атоми мешавад, конференсияи бо шукӯҳ мегузарад. Онҳое ки мехоҳанд ки бо ман вохӯранд, подписчикони мо, духтарое ки дар командаи ман регистратсияи глобалӣ шудагианд, биёед дар ана ҳамонҷо вомехӯрем духтаро, аз наздик шинос мешавем. Ман ҳам худо хоҳад иштирок мекунам дар ин конференсия. Ва онҳое ки то ҳол номнавис нестанд, марҳамат ба ширкати Озоду Обод, ба ширкате ки дар ҳақиқат маркетинг плани беҳтарин дорад. Барои ҳамкорӣ биёед духтарои азиз, барои ҳамкорӣ бо мо, ба командаи ман. Ана ҳамин хел духтаро. Так. духтарои азиз, ана ҳамин буд эфири имрӯзаи мо. Чӣ хеле ки гуфтам, фарзандо дар хона ҳастанд. худо хоҳад пагоҳ ман видео монтаж мекунам. Видеоҳои бисёр дорам, бояд монтаж кунам. Что? Аля в каком-нибудь месте занял? Я не знаю, я не звонила. Додарам занг зад, духтаро барои ҳамин вай телефонам часпид. хай духтарои азиз, раҳмати калон ки дар эфири мо иштирок кардед. Ба ҳаматон ташаккур бори дигар барои дастгириятон, барои лайкҳоятон, барои комментҳои хубатон, барои ҳамкорӣ марҳамат нависед. онҳое ки аз Тоҷикистон ҳастанд, регистратсияи глобалӣ бемалол шудагӣ, дар рӯзҳои наздик шумо ҳам ба маош мебароед. якҷоя кор ва фаъолият мекунем, ҳама тарафа дастгирӣ мекунем. саломат бошед, сарбаланд бошед то эфирҳои оянда.